дар раванди ташаккул ва рушди Тоҷикистон чун давлати соҳибихтиёру мустақил соҳаи иқтисодиёт бо такя ба рушди фаъолияти соҳибкорӣ ва бахши хусусӣ нақши ниҳоят бузург дорад. Бинобар ин аз рӯзҳои нахустини истиқлолияти давлатӣ ба рушди соҳаи мазкур эътибори аввалиндараҷа зоҳир карда шуд, ки ҳадафи асосии он пеш аз ҳама афзоиши мунтазами тавлиди маҳсулоти ватанӣ, муҳайё сохтани ҷойҳои нави корӣ, истифодаи самараноки захираҳои мавҷуда ва ба ин васила баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии мардум маҳсуб меёбад. Ноҳияи Рашт яке аз ноҳияҳои табиию сайёҳии ҷумҳурӣ буда, дар масоҳати 4,6 километри мураббаъ масоҳат паҳн карда, 97% онро кӯҳҳои сарбафалаку ғанӣ аз моддаҳои табиӣ фаро гирифтаанд. Бо шарофати истиқлолияти давлатӣ ва ваҳдати миллӣ дар 10 соли охир қатори дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ пешрафти назарраси ин ноҳия бахусус дар самти соҳибкорӣ баръало аён гардида, симои ноҳия куллан дигар гаштааст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт ва мардуми заҳматкаши ин ноҳияи дурдаст якҷо бо соҳибкорони бонангу номус ва шахсони саховатпеша ҷиҳати бунёди иншооти ба нақша гирифташуда ва ободу зебо гардонидани диёри худ рӯз ба рӯз саъю талоши бештар карда истодаанд. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт дар ҳамбастагӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ пешрафти истеҳсолоти кишоварзиро омили муҳимтарини таъмини амнияти озуқаворӣ дар ноҳия маънидод карда, ба ин мақсад масъалаҳои истифодаи оқилонаи замин, баланд бардоштани ҳолати мелиоративӣ ва ҳосилнокии он, содироти меваю сабзавотро аз ҷумла вазифаҳои аввалиндараҷаи хеш ҳисобиданд. дар ин замина дар шаҳраки ғарби ноҳия аз ҷониби соҳибкори муваффақи оилаи Сияруххон Муҳаммадроиб Шоев дар масофаи 3.5 гектар замини назди соҳили дарёи Сурхоб хоҷагии деҳқонӣ бунёд намуда, дар хоҷагии деҳқонии мазкур боғдорию кишоварзӣ ба роҳ монда шуда, ҷиҳати ҷалби меҳмонону сайёҳон ба мавзеи мазкур як иншооти хурди сайёҳӣ низ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтааст. имсол дар доираи мубориза бар буҳрони пандемияи умумиҷаҳонӣ ҷиҳати таъмини сокинони ноҳия бо маҳсулоти ниёзи аввал, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Рашт дар якҷоягӣ бо соҳибкорони маҳаллӣ дар самти кишоварзию боғдорӣ таваҷҷӯҳи хоса роҳандозӣ намуданд. дар рафти мушоҳидаҳо аз ғундорӣ ҳосили картошкаи фасли поизи имсолаи хоҷагии деҳқонии Роиб ва хоҷагиҳои деҳқонии ноҳия аён гардид, ки натиҷаи ҳамкориҳои мақомот бо соҳибкорон дар самти кишоварзӣ назаррас аст. ҷамъоварии мева низ дар ноҳия аллакай оғоз гардида, дар хоҷагии деҳқонии Роиб ҳосили фаровони себу ноку ангур ба мушоҳида мерасад. роҳбарияти хоҷагии деҳқонӣ Муҳаммад Роиб Шоев зимни суҳбат иброз доштанд, ки дар соли оянд нақша доранд дар як қисми замини ҳамин хоҷагии деҳқонӣ бунёди як иншооти иборат аз 3 ошёнаро ба роҳ мемонанд, ки дар ошёнаи аввал корхонаи хурди истеҳсолии афшураҳо, дар ошёнаи дуюм марказҳои хизматрасонӣ ва дар табақаи сеюми бино меҳмонхонаи замонавиро сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор медиҳанд. имрӯзҳо ҳисси ватандорӣ ва дарки худшиносӣ дар замири соҳибкорони мо бедор гардида, тавре ки худ дидед, аз баландтарин деҳаи лояк ба маркази ноҳия овардани хати оби нӯшокӣ барои 9000 аҳолӣ аз ҷониби соҳибкор Муҳаммадроиб Шоев ва аз ҷониби ватани Фарозов барои мардуми деҳаи Тагоба овардани хати оби нӯшокӣ ва ҳамзамон аз ҷониби соҳибкори муваффақ Ғайёр барои мардуми деҳаи Тагоба ва Каландак таъмири қариб 4 километр роҳ ва ҳамзамон асфалтпӯш кардани онҳо нишон аз ҳисси ватандории онҳо мебошад, ки имрӯзҳо бунёди иншоотҳо ва сохтмонҳо дар ноҳияи Рашт афзуда истодааст ва дар партави ҳама ин созандагиҳо дар дудастарин деҳаи Ҳиҷборак аз ҷониби омӯзгор бунёди аз ҳисоби маблағҳои пасандознамудааш бунёди китобхонаи шахсӣ барои мардуми ҷамъияти деҳоти Ҳиҷборак низ аз назар дур намемонад ва ҳамзамон имрӯзҳо аз ҷониби соҳибкорони муваффақ дар деҳаҳои дурдастарин ҷамъиятҳои шаҳракию деҳотӣ бунёди толорҳои варзишӣ, майдончаҳои варзишӣ, ин ҳам боиси ифтихори мардуми Раштонзамин ҳаст, ки ҳисси созандагию бунёдкории онҳо беш аз беш афзуда истодааст.